غنوجین российский غنوجین 5 моҳа غنوجین нархш бародаро 5,500 чиста зотия моли ояндадора ма одами молфаҳм мефаҳмад 5,500 сомон муомила дора бо камтара ма иш беҳад моли оянда дора моли нағз меша чорнопёстои российский 5,500 сомон ма муомила дора даставкаам дора ғнаҷини галштейн 4 моҳа ғнаҷина чиста зота ма моли 4 кунҷа қафоша бинӣ бори сина дора я чучӯи дора беҳад моли оянда дора одами молфаҳм худаш мефаҳма ки чӣ хели молай мақсад ояндаш дига ин ма 6,000 муомила дора иншааллоҳ ма чиста галштейн зоти ғноҷини ангус чиста кал моли 4 кунҷа қафош паҳ моли паҳма чучуш чучи дароз дора беҳад моли хӯроя 6,500 сомона 6 моҳа ғнаҷина моли ояндадор ма иш моли паҳма мақибаш муомила доран иншааллоҳ ма чиста зота зот